гиреҳкушои ҷинояти содиршуда ба хотири ба даст овардани алмос ки аз зумраи ашёҳои антиқа ба шумор меравад, кормандони ҳифзи ҳуқуқро собит месозад ки ҷиноятпешаро сари вақт дастгир намуда бо далелҳои амиқу дақиқ парвандаро баррасӣ намоянд. Чунин аст мазмун ва муҳтавои мухтасари филми ҳунарии Дурахши алмос ки дар доираи татбиқи барномаи рушди кино барои солҳои 2018-2022 аз ҷониби муассисаи давлатии телевизиони синемо таҳия гардидааст. ба хотире ки бинандаи мо пайравӣ кунад аз он кору пайкори неке ки онҳо ба амал мерасонанду қаҳрамонҳои мо ва хостам ки аз филмҳои қаҳрамон пайравӣ аз қаҳрамонҳои филмҳои хориҷӣ накунанду аз филмҳои ватании худамон. филми ҳунарии Дурахши алмос аз рӯи филмномаи Шарифбек Азизӣ дар коргардонии Муҳаммадрабии Исмоил ва наворбардории Зайналобиддини Мусо офарида шудааст. Коргардони филм иброз медорад ки филми ҳунарии Дурахши алмос идома аз филми ҳунарии Муфаттиш аст ки қаблан таҳия гардида буд. Дар филми ҳунарии Муфаттиш низ моҷаро сари он меравад ки бастаи ҷавоҳирот аз манзили истиқоматии як оила дар вақти сафар дар хориҷ ғайб мезанад. Кормандони ҳифзи ҳуқуқ сари вақт ҷинояти содиршударо тафтишот гузаронида гумонбаршудаҳоро муайян месозанд. салом Мафтуна. Салом. Раис дар идораш? Не, он кас нестанд. Мафтуна, ту медонӣ ки наздиктарин одами Акбар дар ширкат ман будам. Хайр. Намедонӣ ки маро дар назди ӯ сиёҳ кардааст? Не, намедонам. Чӣ хел намедонӣ? Охир касе ба наздаш медарояду мебарояд ба ту маълум аст ку? Ман аз куҷо донам? Имрӯзҳо 100 нафар ба наздашон даромада мебарояд. пеш аз ин филме гирифта будем бо номи Муфаттиш ва ман ҳамон вақт ният карда будам ки ҳамин як силсила филм шаваду ва дар ҳар як парвандае ки масалан дар ҳар як қисме ки мо ба навор мегирем як парванда боз шавад ва мехостам ки он қаҳрамонҳое ки асосӣ дар филм ҳастанд як шӯъбаи корҳои дохилӣ ташкил мекунанд ва онҳо мехостам ки як силсила филми давомдор бошаду инҳо бошанд то охир. Фиқ полковник, зан сумкаашро дар ин ҷо намегузошт. фаҳмо. Аъзам Розиқов ба ҳайси нақши асосӣ дар филм персонажи Муфаттишро иҷро мекунад. Ӯ иброз медорад ки ин образ барои ӯ ошно буда ҳангоми иҷрои он ба коргардон, таҳиягарон баъзе фикрҳои навро пешниҳод мекардааст. дар филми Дурахши алмос вақте ки ҳамон филмномаро ба ман пешниҳод кардам, рости гап маро чандон қонеъ накард. чун мо як филми дигар гирифта будем бо номи Муфаттиш, яъне Муҳаммадрабии Исмоил коргардон буд ва ман ба ҳайси иҷрокунандаи нақши асосӣ. ҳарчанд он филмнома ҳам маро қонеъ накарда буд чандон, хуб баъд ин дар вақти наворгирӣ муайян мешавад ки коргардон чӣ қадар аз он филмномае ки ҳаст чӣ чизро рӯи навор меорад, инаш дигар муҳим буд. вақте ки филми Муфаттиш баромаду муваффақ шуд, ман дар филми Дурахши алмос ҳам вақте ки ҳамон филмномаро хондам, бо Муҳаммадраби як суҳбате ҳам доштем атрофи қаҳрамоне ки ман бояд бозӣ кунам. бо ман мувофиқ шуданд ва айнан ҳамин корро ҳам карданд. баъзе аз саҳнаҳоро ба ӯҳдаи қаҳрамони ман гузарониданд. Лутфулло Давлатзода, Мавлона Наҷмиддинова, Ниёз Аҳмад Мусоев, Ҳусейни Камолиддин, Сайфулло Салимов ва дигар ҳунарпешаҳои театру синемо дар филм даъват шуда буданд. Асад Камолов ки дар филм нақши ҷинояткори марказиро иҷро мекунад, ҳунарпешаи касбӣ набуда ба ҳайси нурпардоз солҳои тӯлонӣ дар филмҳои истеҳсоли дохилию хориҷӣ фаъолият дорад. дар баробари иҷрои нақш дар филми Дурахши алмос боз бо маҳорати касбӣ тамоми саҳнаҳоро нурпардозӣ намудааст. Коргардони филм иброз медорад ки пас аз таҳия ва пешниҳоди филми ҳунарии Дурахши алмос дархосту пешниҳодҳо зиёд буд, вале таваҷҷӯҳи асосиро ба баҳои бинанда дар сомонаҳои иҷтимоӣ медодааст. мехостам ки аслӣ будани санги ҳамин ангуштариро муайян мекардед. вақте филмро таҳия кардему пешниҳоди мардум кардем, албатта ҳар нафаре ки дар кӯча, ҳар нафаре ки дар роҳ масалан ҷое медид ё зангҳои телефонӣ мешид, масалан аз филми тамошаган раҳмат мегуфтанд, ташаккур мегуфтанд, розӣ буданд. ва ман мегуфтам ки
ҳарчанд ки худам қаноатманд набудам аз кори кардаи худам мумкин буд аз ин беҳтар кардан лекин бинед ки барои бинанда писанд омад ва баҳои асосиро бинанда медиҳад чун мо барои бинанда кор мекунем. аксарияти саҳнаҳои филми ҳунарии дурахши алмос дар ҳудуди шаҳри душанбе ба навор гирифта шудааст. гурӯҳи эҷодии он ин омилро чунин шарҳ доданд ки симои зоҳирии шаҳри душанбе дар фурсати андак зебою дилоро гаштааст ки барои филмофарон завқи дигарро илова мекунад. гамаи асосии филм ба он равона шудааст ки урфу одат ва фарҳанги тоҷикона бо рукнҳои замони истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҷой дода шудааст. коргардони филм нақша дорад ки иқдоми таҳияи чунин филмҳоро идома дода дӯстдорони синамои миллиро баҳравар намояд. имрӯз мо болои як филмномаи дигар ки дар давоми ҳамин як гӯям хато намекунем болои филмнома танҳо болои филмнома кор карда истодаем ва боварӣ дорам ки ин ҳам як давом чун ки гуфтем дар аввал ки мо инро мехоҳем ки силсила филм бошад яке аз қисмҳои навбатии ин муфаттиш мешавад.